26 нафар тариқи шартномавӣ ва тариқи озмуни кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун хидматчии давлатӣ дар мақомоти андози вилояти Суғд қабул гардиданд. Аз ин миқдор 4 нафарашонро занҳо ташкил медиҳанд ки 1 нафар тариқи шартномавӣ ва 3 нафар тариқи озмунӣ ба кор қабул шуданд. субҳи барвақт сардори раёсати андоз дар вилояти Суғд Абдуқайюм Воҳидов ҳамаи онҳое ки ба кор дар сафи кормандони мақомоти андоз дар вилояти Суғд пайвастанд табрик намуд. Таъкид гардид ки бояд ҳар як нафар ба вазифаи худ содиқ монда даст ба корҳои номатлуб назанад. барои баланд бардоштани фарҳанги андозии андозкунандагон шумо бояд ба андозкунандагон муомилаи хуб, кодекси одоби хизмати давлатиро риоя карда, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза ба коррупсияро риоя намоед. ҳар яке шумо бояд дар фаъолияти кориятон манфиати давлатро аз манфиатҳои шахсӣ боло бардоред. дар идома фармоиши раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қироат карда шуд. озмуни кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар 3 моҳа ё 6 моҳа доир мегардад ки дар он ҷавонони соҳибмалакаву донишманд метавонанд имтиҳон супорида пас аз гузариш аз он соҳиби вазифаҳои муносиб дар кумитаву раёсатҳои андоз гарданд. боварӣ дорам ки онҳо барои иҷрои нақшаҳои бюҷети давлатӣ, баландбардоштани фарҳанги андозии андозсупорандагон, ривоҷ додани иқтисодиёти мамлакат ва дигар ҳадафҳое ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди рушди иқтисодиёт дорад ҳиссагузорӣ менамоянд. озмуне ки шуда гузашт ва мо ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод карда будем, дар ҳақиқат ҳам шаффоф гузашт, бисёр ҳам хуб буд. саволҳо умуман дар доираи соҳаи андозу дар доираи иқтисодиёту дар доираи соҳаи молиёт буд ки хушбахтона ба он саволҳо ҷавоб гуфтем. оғоз менамоем фаъолияти кори худро. бояд гуфт ки кормандоне ки нав ба кор қабул гардиданд онҳо дар вазифаҳои гуногуни ҳамаи нозиротҳои андози шаҳру ноҳияҳо кор ва фаъолияти худро пеш хоҳанд бурд. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.